ассалому алайкум, тамошобинони иззатманд, мухлисони тани сиҳату хотири ҷамъ. Мо имрӯз тасмим гирифтем ки барои шумоён тамошобинони иззатманд як силсила намоишро оиди саломатӣ, оиди тани сиҳату хотири ҷамъ, оиди пайдоиши илми тиб ва алалхусус оиди гиёҳдармонӣ таҳия намуда ба диққати шумоён пешниҳод намоем. ба ҳамаи шумоён маълум аст ки дар ҳамаи давру замонҳо илми тиб дар қатори дигар илмҳо як мавқеи махсусро дошт ва ҳар як шахс, ҳар як давлат, ҳар як давлатманд мекӯшид ки одамони он мазгил тансиҳату хотирҷамъ бошанд, чунки маҳз тани сиҳат ин як сабабгори пешравӣ ва муваффақ будани ҳар як одамон мебошад. пешакӣ ба шумоён огоҳ намудани ҳастам ки мо дар ин силсила намоишҳо якчанд намоишҳоро таҳия менамоем ва дар онҳо дар бораи пайдоиши илми тиб, дар бораи гиёҳдармонӣ, дар бораи растаниҳои шифобахше ки дар тоҷикистони мо мерӯянд, дар бораи қоидаҳои ҷамъоварии онҳо, дар бораи қоидаҳои тайёр намудани дамову ва ҷӯшонидаҳо ва оиди растаниҳои шифобахше ки барои муолиҷаи бемориҳои гуногун, бемориҳои асаб, бемориҳои узвҳои нафаскашӣ, бемориҳои узвҳои ҳозима, ғадудҳои тарашҳояшон дарунӣ, бемориҳои гурда ва роҳҳои пешоббарор, бемориҳои рӯдаҳо, бемориҳои узвҳои ҷинсӣ истифода бурда мешаванд, ба шумоён маълумот бидиҳем. дар намоиши имрӯзаамон мо оиди пайдоиши илми тиб суҳбат мекунем. ба ҳамагон маълум аст ки башарият хело таърихи дуру дароз дорад ва яке аз илмҳои аввалине ки дар раванди эволюсияи одамизод ба миён омадааст, ин илми тиб мебошад, чунки яке аз инстинктҳое ки одамизод онро пеш аз ҳама иҷро менамояд, ин инстинкти худмуҳофизаткунӣ мебошад. одамизод як ҷузъи кулли табиат мебошад дар қатори муҳити беруна, дар қатори наботот ва ҳайвонот ва дар рафти раванди эволюсияи худ ҳангоми омӯхтани муҳит, ҳангоми омӯхтани ҳайвонот, наботот, ҳангоми истифода бурдани онҳо барои эҳтиёҷи ҳаёт, бо роҳи эмпирикӣ, яъне бо роҳи мушоҳидакунӣ, одамизод хосиятҳои гуногуни воситаҳои хӯрокиро дарк менамуд. муайян мегардид ки баъзе растаниҳо, баъзе ғизоҳо хосиятҳои гуногуни фармакологиро доро буданд. яъне ба ин мисол шуда метавонад хосиятҳои исоловарӣ, хосиятҳои ба қабзият овардан, хосиятҳои матҳушкунӣ, хосиятҳои бедард намудани баъзе ҳиссиётҳо, хосиятҳои ором намудани асаб, хосиятҳои бартараф намудани сулфа ва ғайра. ва ҳамин тариқ аввалҳо бо роҳи эмпирикӣ, яъне бо роҳи аз даҳон ба даҳон гузаштан, аз падар ба писар, аз насл ба насл ҳамин маълумотҳоро гузаронидан, сарчашмаҳои аввалини пайдоиши илм ба миён омад. бояд қайд кунам ки сараввал бисёр олимон ва мутафаккирони давраҳои гузашта ба мисли олимон ва мутафаккирони замони мо дар соҳаҳои муайян олим набуданд. яъне ба маъное ки илмҳо ба шохаҳои гуногун тақсим нашуда буданд. дар он давраҳо давраи пайдоиши илмҳо буд ва аз ҳамин сабаб як мутафаккир метавонист дар якчанд соҳа маълумотнок бошад. ҳамин тариқ илми тиб аз рӯи гуфти олимони таърихшинос пеш аз ҳама дар чин ин тахминан 5-6 ҳазор сол пеш, дар давлатҳои ҳиндустон ва ҳиндузабон як 4-4.5 ҳазор сол пеш ва дар осиёи миёна 3-3.5 ҳазор сол пеш ба миён омадааст. дар китоби авеста бисёр растаниҳои шифобахше ки имрӯз дар тиби муосир васеъ истифода бурда мешавад, аллакай қайд карда гузашта буданд, ба монанди зағоза, ба монанди ҳазориспанд, сирпиёз, пиёзи муқаррарӣ ва ғайраҳо. ва агарчи одамони ҳамонвақта чӣ будани ангезандаи бемориҳо ба монанди микроорганизмҳои зарароварро намедонистанд, лекин мафҳуми безараркунӣ, яъне дезинфексия дар он вақтҳо аллакай вуҷуд дошт. одамон муҳит ва ё одами беморро бо воситаи пиёз, сирпиёз, дуди ҳазориспанд ва хаома безарар мегардониданд.
дар асрҳои 9-15 дар осиёи миёна бисёр олимон ва мутафаккироне буданд, ки онҳо дар самти омӯхтани табиат, дар самти омӯхтани гиёҳҳои шифобахш, дар самти тиббиёт бисёр хизматҳои шоён намуданд ва мо якчанд номи онҳоро қайд намуда наметавонем. Ба ин олимон мансубанд Али ибни Раббон ат-Табарӣ, Абу Ҳанифаи Диноварӣ, Муҳаммад Закариёи Розӣ, Абу Мансур Муваффақ, Абу Бакр Робе ал-Бухорӣ, Абу Мансури Бухорӣ, Абу Саҳл Масиҳӣ, Абу Али Аҳмад ибн Ёқуб, ки худ форсзабон буду дар Ҳиндустон зиндагӣ намуда бо номи Мискавайх машҳур аст, Абу Райҳон Берунӣ, Исмоил Ҷурҷонӣ, Юсуфи Давоӣ ва ғайраҳоро мо бояд қайд кунем. Лекин дар қатори ин мутафаккирон ҷойи махсусро устози ҳамаи табибони замон Абу Али ибни Сино ишғол мекунад. Абу Али ибни Сино, ки солҳои 900 то 1041 умр ба сар бурдааст, сокини деҳаи афшанаи Бухоро буд ва дар солҳои охири ҳукмронии Сомониён ҳаёт ба сар бурдааст. Бояд қайд намоем, ки асарҳои илмие, ки аз тарафи Абу Али ибни Сино эҷод гашта то давраи мо омада расидаанд, дар замони муосир низ аҳамият ва мавқеи худро гум нанамудааст. алалхусус дар қатори осори илмии Абу Али ибни Сино мо китоби Ал-Қонун фи тибби ӯро қайд намудаем, ки ӯ аз 5 китоб иборат аст ва дар китобҳои дуюм ва панҷуми худ Абу Али ибни Сино оиди бисёр растаниҳои шифобахш маълумотҳои хело саҳеҳ додааст, ки то ҳол олимони мо аз он истифода бурда дар муолиҷаи бисёр беморон истифода мебаранд. Дар раванди тараққиёти илми тибби осиёи миёна таъсири Русия хело калон мебошад ва дар ҳамин давра низ бисёр дастовардҳои калон ба даст оварда шудааст. Аз ҷумла яке аз дастовардҳои калони ин давра ин таҳия ва чоп шудани китоби бисёр васеъ ва пурмазмун бо номи Флора Таҷикская ССР ё ки набототи Тоҷикистон мебошад. дар ин китоб аз нуқтаи назари ҷуғрофӣ, аз нуқтаи назари ботаникӣ ва аз нуқтаи назари тиббӣ бисёр ҳамаи растаниҳое, ки дар ҳудуди Осиёи миёна ва Тоҷикистон мерӯянд, оварда шудаанд ва дар бораи онҳо маълумотҳои хело васеъ ва чуқури ботаникӣ дода шудааст. дар ин давра мо бояд хизмати олимон Гамерман, Муравьёвҳо, Федченко, Комаров, Фечинский, Липский, Овчинников, Исмоилов, Расулова, Шукуров, Юнусов, академик Ҳайдаров, Ҳаитов, Ҳоҷиматов ва дигаронро бояд қайд кунем, чунки ин шахсон дар раванди инкишофи илми гиёҳдармонӣ хело хизматҳои шоён намудааст. солҳои охир аз тарафи ҳукумат ва давлати Тоҷикистон, алалхусус аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон аҳамият нисбати эҳё намудани гиёҳдармонӣ хело калон шуда истодааст. далели ин он аст, ки маҳз дар рафти амалӣ гардонидани чунин кӯшишҳои сардори давлат мо дар заминаи беморхонаи марказии шаҳри Исфара соли 2012 нахустин дар ҷумҳурӣ шӯъбаи гиёҳдармониро ташкил намудем. ҳоло дар шӯъбаи гиёҳдармонӣ мо аз миқдори бисёри растаниҳо тахминан 85-90 намуди растаниҳои шифобахши маҳаллӣ ва аз дигар ҷо оварда шуда мо истифода мебарем. ба мо муяссар гардид, ки дар ин давра рецептура ва технологияи қадимае, ки аз ниёгонамон ба мо мерос монда буд, онро барқарор намуда барои беморони шӯъба, барои шахсони алоҳида, барои беморхонаҳои минтақавӣ дамоба ва ҷӯшонидаҳо тайёр намуда ба онҳо пешкаш намоем. фаъолияти кории 10-солаи мо нишон дод, ки гиёҳдармонӣ яке аз самтҳои хело фоиданок, хело самарабахш ва натиҷабахши муолиҷаи бемориҳо мебошад. агар аз нуқтаи назари арзиш ва сифат баҳо диҳем, бисёр бемориҳо, ки бемороне ки аз
истифодаи гиёҳдармонӣ муолиҷа меёбанд, бисёр натиҷаи хубро ба даст оварда истодаанд. дар рафти корамон мо тахминан 20-25 намуди дамонба ва ҷӯшондорҳо тайёр мекунем. аз ҷумла дамонбаҳои талхарон, дамонбаҳои балғамрон, оромкунанда, зидди амрозӣ, зидди диабети қанд, зидди иллатҳои рӯдаҳо, зидди бавосир, бемориҳо, зидди бемориҳои гурда ва роҳҳои пешоббарор, зидди бемории ғадуди простата, бемориҳои занона, бемориҳои исҳоловар ва ғайраро мо тайёр намуда ба мизоҷон пешкаш мекунем. ва гумон мекунам ки гиёҳдармонӣ ин дар оянда бояд ки мавқеи худро аз нав ёбад. тахминан 40-50% доруҳое ки дар дорухонаҳои мо фурӯхта мешаванд асоси растанигӣ доранд ва ё ки аз растаниҳо истифода бурда мешаванд. бисёр пайвастагиҳои фаъоли биологие ки дар таркиби растаниҳо мавҷуданд аз тарафи олимон кашф гардида, дар асоси сохти химиявии онҳо доруҳои синтетикӣ ки ҳамин хел таъсири фармакологиро доро мебошанд, синтез карда шуда ба халқ пешниҳод карда шуда истодааст. ҳамин тариқ мо то қадри имкон ба таври мухтасар ба шумо дар бораи раванд ва пайдоиши илми тиб, алалхусус гиёҳдармонӣ ба таври мухтасар бошад ҳам камтар маълумот пешниҳод намудем. акнун бояд гӯем ки дар ин мавзӯъ суханҳои бисёр мавҷуданд. ҳар як мутафаккироне ки мо онҳоро гуфта гузаштем дар бораи ҳар яки онҳо намоишҳои махсус ташкил кардан мумкин аст. лекин гумон мекунам ки дар оянда гиёҳдармонӣ мавқеи худро ҳамчун яке аз самтҳои хело самараноки муолиҷаи беморон доро мегардад ва дар ҳамаи ноҳияҳои ҷумҳурӣ чунин шӯъбаҳо ташкил гардида дар самти хизмати муолиҷаи беморон саҳми арзании худро мегузоранд. ин буд маълумоте ки мо дар намоиши имрӯза ба шумо пешниҳод намуданӣ будем ва бори дигар ба шумоён тани сиҳату хотири ҷамъ таманно намуда умедворем ки намоишҳое ки мо дар оянда таҳия намуда ба шумо пешниҳод мекунем низ тамошо мекунед ва баҳраманд мегардед. саломат бошед.